дар бораи аннулировать шидани патентҳо ба ҳамин хотир кӯшиш кунед ки патентотон аннулировать нашавад. Дар бораи авфи муҳоҷирон мо чандин бора ки аллакай гап задестем. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. дар мавзӯи аннулировать шидани патентҳо камтар суҳбат мекунем. Лайк монен ва бо диққат тамошо кунед. мо як чиза аввалан мехоҳем дар ҳаминҷа қайд кунем ва ба маълумоти шумо бигузорем. Хеле ки медонен Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ҳамасола як чизе ташкил мекунад бо номи Green Card ва хоҳишмандон худшона номнавис мекунанд. Баъд аз байни ҳамон нафарҳое ки номнавис шидагӣ ҳастанд 50,000 нафар аҳолии рӯи дунё бигем соҳиби ҳамин Green Card мешавад. Плюсои Green Card ҳамин мебошад ки вақте ки шумо соҳиби ҳамин чиз мешен, мерен дар Амрико, мақсад ба мисли вид на жительство бигем ва баъди 5 сол метавонед ки соҳиби гражданствои Иёлоти Муттаҳидаи Амрико бошен. Агар нафарое ки мехоҳанд мақсад худшона номнавис кунанд, регистратсия кунанд, шумо метавонед ки дар рақамҳои рӯи экран дар WhatsApp-аш бинависонед ва мо ҳамин чиза мисол пеш гирифтагием бо маълумоти пурра мегирем. Хоб, мавзӯи асосии имрӯзаи мо хеле ки гуфтем дар бораи аннулировать шидани патентҳо дар Федератсияи Русия. Нашрияи нав биромад аз ҷониби муовини вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия ки дар Telegram канали худаш нашр кардагиаст. Хеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум астай, аз 7 январи соли 2024 тағйирот ва иловаҳои нав ворид шидагӣ буд ки шаҳрвандои хориҷӣ дар Федератсияи Русия патент ва трудовой договори худшона ба мақсад вазорати корҳои дохилӣ уведомлид бикунанд. Дар ҳолати уведомлени роӣ накардан патентҳоро аннулировать мекунанд ва дар нашрияи имрӯз қайд шидагӣ ҳастай ки то имрӯз 43,000 нафар шаҳрвандои хориҷиро патентҳошона аннулировать карданд аз сабабе ки уведомлени равон кардагӣ набуданд, яъне ки трудовой договор надоштанд ё ки ҳамин чизоро доштану уведомлени равон накарданд. ва дар ин нашрия қайд шидагӣ ҳастай ки ин чиз ҳозирам идома дорад ва нафарҳое ки кардагӣ нестанд ҳамин кора шумо уҳдадор ҳастем ки патент ва трудовой договори худтона бигирен, официални уведомлени рӯй кунед ба МВДи Федератсияи Русия. дар ҳолате ки уведомлени равон намекунем, аннулировать кардан то ҳол идома дорад ва патентҳоро аннулировать мекунанд. вақте ки патент аннулировать мешавад, фаромӯш накунед ки як минуси безебш ҳамияе ки мисол шумо дигар наметавонед то муддати 1 сола ҳуҷҷат бисворед барои гирифтани патент. ба ҳамин хотир кӯшиш кунед ки патентотон аннулировать нашавад, официални кору фаъолият кунед ва ба МВД уведомление рӯй кунед. ин қадар кор тамом, бародари азиз. ин буд нашрияи имрӯза аз ҷониби муовини вазорати корҳои дохилии Русия ки дар Telegram канал нашр шидагӣ буд. мо хостем ба маълумоти ҳамаи шумо бирасонем ки ҳамин чиза фаромӯш накунед ва аз пасаш бишен нафарое ки кардагӣ нестен. акнун камтар комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволот ҷавоб мегардонем. агар ягон нафари шумо бихоҳем ки аз шаҳри Питер ба такси ба Москваро биёем, ман рақами телефон мемонам дар рӯи экран, занг занен, айноми ма гап занен, ҳатман шуморо бо нархи арзон аз Питер ба Москва меёранд ва границаи Қазоқистонам агар рафтан бихоҳем, бо мегиранд границаи Қазоқистонтон мебаранд. Комилҷон нависондай. Ассалому алайкум Сормон. Ман 59 солаям, двойной гражданинам. Паспорти хориҷии Русия надорам. ҳоло Тоҷикистон чихелӣ ба Россия равам, илтимос ҷавоб диҳед. яъне загранпаспорт дар назар дошта бошем, аз Тоҷикистон шумо метавонем ба Россия рафта. вақте заграни российский надошта бошем, мумкин 2000 рубл ё ки 5000 рубл ҷариматон кунанд, тамом. вақте ки аз Россия боша шумо надошта бошем загранпаспорт, без заграни российский биромада наметавонед ай Россия. Билолова нависондай. илтимос дода ҳамин саволи мара ҷавоб диҳед. кай ҳамин амнистия дар Русия мешавад ё ки не, ҳамира бигем додар. дар бораи авфи муҳоҷирон мо чандин бора ки аллакай гап задестем, дар назар ҳастае ки соли 2025 бояд бишавад. Сайфуллоев нависондай. Ассалому алайкум. рӯзатон бо хайру шодӣ бошад. Савол: як чанд сол пеш ному фамилия Алиш кардам, омадем ба РФ. боз рафтам ба фамилияи аввала омадам. патент кардам. метавонам боз ватан равам биёям. вақте ки ному фамилияи пештаратон кушода шидагӣ бошад, аз инҷа пас ҳамун ҳуҷҷатҳоро агар истифода бубарен, бале мешавад. вақте ки иваз кардагиен, яке гуфта намешавад. дар вақти тафтиш кардан муайян мекунанд ки шумо иваз кардагиен, имконият аст ки баъд запрет мемонанд. як нафари дигар нависондай. Ассалому алайкум ака. ҳамин трудовой договор дошта бошӣ, патента продлит карда бошӣ, бо патенти нава уведомление месупорӣ бо ака, ҳамира ҷавоб медодем.
агар ки як бор уведомление кардагӣ бошед ҳамо ба назар гирифта мешавад. Агар кардагӣ набошед бале патенти ҳамин навтона бо трудовой договор уведомление рӯй мекунем. Як нафари дигар нависонда акаи соргон одама гардонанд бо метона рафта як моҳ шид омаданша бе ҳичи гардонданша. Агар вақти бе ҳичи гардондагӣ бошанд дуюмбора рафтанда бале имконият зиёдтар аст ки бигзара. Вақте ки ба ягон нарушения гардондагиш бошанд мақсад рисковат кардан хуб нест. Ва аз ҳама кори хубаш ҳамияй ба шумо тавсияи мо ки шумо пеш аз баррасия рафтан ба шуғли аҳолӣ биред, ҷои шиноснома ва раводид ҳаст. Ҳамунҷо да ҳамаи даниётонро проверка мекунем ва ба шумо аниқша мегӯянд ки оё шумо баррасия рафтан метавонед ё ин ки не. Хоб тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр, видеои имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. То навборҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.